аз санаи 1 май то 2 июни соли равон дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалии варзишӣ барои соҳиб шудан ба ҷоми байналмилалии оид ба футзал баргузор гардид. Дар ин мусобиқа барои ба даст овардани ҷом дастаҳои Сипари Тоҷикистон, Ойл Стари Ӯзбекистон ва лидери Қирғизистон байни ҳам ҳунарнамоӣ намуданд. Дар бозии аввали худ дастаи Сипари Тоҷикистон бо ҳунарнамоии зебо дастаи лидери Қирғизистонро бо ҳисоби калони 8-3 шикаст дод. дар бозии дуюм ки бозии финалӣ маҳсуб меёфт, дастаи Сипари Тоҷикистон рақиби худ Ойл Стари Ҷумҳурии Ӯзбекистонро бо ҳисоби 5-1 мағлуб намуда соҳиби ҷом ва медалҳои тиллои мусобиқа гардид. мақомҳои дуюм ва сеюмро дастаҳои Ойл Стари Ӯзбекистон ва лидери Қирғизистон соҳиб шуда медалҳои нуқра ва биринҷиро ба даст оварданд. мо бозии якуми худро бо дастаи лидери Қирғизистон бозӣ кардем. бозӣ хеле хуб гузашт. Бо дастаи Ӯзбекистон Ойл Стар бозии финалӣ доштем. бозӣ бо ҳисоби 5-1 ба анҷом расид. хушҳол ҳастем ки дар ин ҷом иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштем. пас аз ҷанбасти мусобиқа дар фазои тантанавӣ маросими қадришиносии ғолибони мусобиқа баргузор гардид. зимни суханрониҳо таъкид гардид ки баргузории чунин мусобиқаи байналмилалӣ барои мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат дар байни варзишгарон заминаи мустаҳкам мегузорад. имрӯзҳо бо дастгирии давлату ҳукумат, махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, варзиш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоли рушд қарор дошта, ҷиҳати оммавигардонии футбол ва дар роҳи ватандӯстиву ифтихори ватандорӣ тарбия намудани ҷавонон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. ҳамин аст ки маҳз бо ташаббуси Тоҷикистон футбол ҷаҳонӣ гардид ва ҳамасола санаи 25 май ҳамчун рӯзи умумии ҷаҳонии футбол дар тамоми ҷаҳон ҷашн гирифта мешавад. гуфта шуд ки моҳияти варзиш дар он зоҳир мегардад ки инсонҳоро сарфи назар аз миллат, нажод ва синну сол муттаҳид мекунад ва иродаи қавиро афзун мегардонад. имрӯз футбол ба як нерӯи муттаҳидкунандае табдил ёфтааст ки наслҳо, фарҳангҳо ва миллатҳоро ба ҳам мепайвандад. дар охир ба ҷоизадорон ва ғолибони мусобиқа барои ба даст овардани ҷоми байналмилалии оид ба футзал, медал, ҷом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид.